Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Бародарони азиз, соли нави мелодӣ ба ҳамаи шумо муборак бошад. Дӯстони азиз, имрӯз 3 январ 2021 сол, рӯзи якшанбе, қарор дорем дар шаҳри Турсунзода, молбозори Пахтабод. Имрӯз барои шумо навор кардем аспҳо, буқаҳои калон ва гов гусаладор. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст 152 сомонӣ. Бародарони азиз, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошем, ба мо рой кунед. Номер дар рӯи экран, дар канали реклама ройгон аст. Дӯстони азиз, видеоро то охир тамошо кунед, видео маъқул бошад. Барои пешравии канали мо якта лайк монед, дар канал меҳмон бошоб нашавед. Марҳамат, мо ва шумо якҷоя рафтем. Мега Бозор. Лучший обзор. Ана бародарон азиз, буқаи калон, сементал, беҳтарин, фарбеҳ будааст. 3 сола буқа мега, нархаш 35 000 сомон. 3 сола буқа. Ана бародарон азиз, гов қулоқтева будааст, ҳамун регар, буқаи беҳтарин. Mana shuni o'zini. Ha? Mana дӯстони азиз, бозор 25 000 сомон нарх кардааст. Так, як тон зиёд будааст. 35 000 сомон мега, бозор 25 000 сомон нарх кардааст. 3 сола буқа мега. Порода сементал. Ана 7 сола аст, 18 000 сомон мега, ҳозир даромад бозорда. Так. Бозор ягон чи накарда соли? Аспи наз. Ана бародарон азиз, бо якта аспи 7 сола 15 та мега, бозор 12 000 сомон нарх кардааст. 7 сола будааст, 12 000 сомон бозор нарх кард. Аспи 7 сола. Дӯстони азиз, 3 сола будааст, 7000 сомон мега, бозор 5000 сомон нарх кардааст. Ана бо якта аспи 7 сола 15 000 сомон, бозор 10 000 сомон нарх кардааст. 7 сола будааст, 15 та мега, бозор 10 та кардааст. Ана бародарон азиз, асп савдо шудааст 7500 сом. 7 сола асп будааст, 7500 савдо шудааст. Харида. Ана бародарон азиз, бо якта аспи 7 сола 15 000 сомон. Бозор 10 500 сом нарх карда. 7 сола асп будааст. 15 000 сомон мега, бозор 10 500 сом нарх карда. Будааст ангус ми? Ана бародарон азиз, бо якта буқаи калон 25 000 сомон. Бозор 20 000 сомон нарх карда. Ана бародарон азиз, 3 сола буқа пародаст нима тоғо буни? Ана парода ангус, 3 сола ангус будааст. 25 000 сомон, бозор 20 000 сомон нарх карда. Egasi bilan oling, egasi. Qo'shiq. Ана 15 000 сомон мега, бозор 12 000 сомон нарх карда. Ана 1 сола буқа сиёла 12 000 сомон, 12 000 сомон бозор нарх кардааст, нархаш 15 000 сомон. Ана бародарон азиз, гов буғиз 15 000 сомон мега, бозор 13 500 сом нарх кардааст. Ана сари сина будааст, баъди 15 20 рӯз мезоида, сари сина 13 000 сомон бозор нарх кардааст. Yaqinga tug'adi, Tug'adi. Ана бо якта гов буғи сари сина 15 000 сомон, бозор 13 200 сом нарх кардааст. Бо якта гов буғиз 15 000 сомон, бозор 13 500 сом нарх кардааст. 7 моҳа буғиз будааст. Ана дӯстони азиз, гов гусаладор 13 000 сомон, бозор 11 000 сомон нарх кардааст. Сеюмзой 10-12 та шир дошта, гусолаш мода гуноҷинча. Мода. Ана бародарон азиз, той 5 000 сомон, бозор 4 000 сомон нарх кардааст. Мода будааст, бозор 4 кардааст, нархаш 5 000 сомон. Ана дӯстон, гов гусаладор 12 000 сомон, бозор 9 800 сом нарх кардааст. Ана семзой мега. Ана 6-7 та шир дошта, гусолаш бу урғоча нимаdir? Гусолаш мода будааст ина. Ноҷинча. Буни nechi xili bozor? Ана бо якта гов гусоладор 14 000 сомон, бозор 10 500 сом нарх кардааст. 10 500 бозор нарх кардааст, нархаш 14 000 сомон. Буни сути нechta бо? Ана 7-8 та шир дошта. Гусолаш буқа нар будааст, буқача. Бу nechi kunlik ekan? Nechinchi bachasi? Ана якумзой, гусолаш 3 рӯза будааст. Buni 13 deyapman, 10,5 ming, 10 700 so'm qilyapti. Ана дӯстони азиз, гов гусаладор 13 000 сомон. 10 300 а? 10 700. 10 700 сом бозор нарх кардааст. Bu nechinchi bachasi ekan bu? Duyum gusala. Ана duyum gusolash, gusolash moda, ноҷинча. Nechta suti bor ekan buni aka? Ана 8 ta shir dora mega. Necha kunlik bachasi? Ана 7 рӯза гусола. Қафо мебинем бародарон азиз. Дӯстон азиз, бо гов гусаладор 23000 сомон бозор 18000 сомон нарх кардааст. Ана гусолаш қача будааст. Бо буғиз ая? Ана бо буғиз мега 4 моҳа. Сути қандай буни? Ана айда зиёд шир дошта. Нечинчи бачаси? Uchinchi bacha. Ана сеюмзой чорумда бо буғиза 4 моҳа. Бозор чанд кард? 12. Ана бародарон азиз, гов гусаладор очабача 14000 сомон бозор 12500 сом нарх кардааст. Ана гусолаш нимаdir? Ана biqacha будааст. Necha kunlik bu? Ана 7 рӯза гусола biqa nechta suti bu? Nechinchi bacha? Ана 8 ta shir dora mega дуюмзой. Ikkita mol sotib nima qilasiz? Bittasini epini olib endi. Gusolash хеле аст. Гусолаш бинед. Ана бародарон азиз, гов гусоладор 12000 сомон. Ана гусолаш мода будааст, ножинча. Бозор nechi pul qildi buni? Hashta dahta shir doshta. Bozori 10200 сом нарх кардааст.